як шари периодам ахадам тоқа мусиқи паст мета сабру тоқа дар рӯзои паст ҳичка набудало қадам ҳичка набудало қадам ва фақат да гӯш бизан гитара бизан ки чашмои ҷон ниматара дурӯғ фоида надорад дурӯғ дарди сар ман хидам бой додам да кайфа наркотики дарди сахте ки меқапед ранги допинг ты сар нате дастма ки тай ҳама поки ты сар нате дастма гуфтам сар натене ки хидам сар додам гуфтам дар натене ки хидам дар додам гӯи бас мегум бой сар мегум бой сар мехам бой сар бизан борон ки ман ҳам абриям бизан борон пур аз бисабриям биза борон да шишаи тирезаш бизан ки натова оби дидаш бизан ки нареза оби дидаш биза борон беуда гузашти қасол чӣ хирсандие ки додамаша пирсидак пасон агар бигам қин бидаг ё осон ҷавоб дар ишои сафед ларзаи дастом уфситине ки барои тране қати трама михешинос шида бидагане ози қати дига кас чӣ хеле пеш қати теоли бомия барои ки намеёва чени ты селави он намеёва чени ты касали ҳамли ченим ты да бовар кардан ранги кор да пушт зинда кард бо кӯш зинда кард бо кӯшт то вақте овозом да гӯш ваъда метам ки намешавам фаромӯш дар рӯш дара пӯш ҳечи нагӯш хомӯш хомӯш бизан борон ки ман ҳам абриям бизан борон пур аз бисабриям биза борон да шишаи тирезаш бизан ки натова оби дидаш бизан ки нареза оби дидаш биза борон бизан борон ки ман ҳам абриям бизан борон пур аз бисабриям биза борон да шишаи тирезаш бизан ки натова оби дидаш бизан ки нареза оби дидаш биза борон برای عزیز گپ از زیاد نمیکنیم اوردارو کسایی که کانال یوتیوب خریدنی باشه میتونن نمره واتساپ ما رو نویسه و کسایی که کانال یوتیوب داره میخواه فروشه شما میتونید نویسین با در خانه خدا باشین.